Я ҷо открити магазин бошад, я ҷо ташкилӣ бошад, камерачиҳотонро мегиред, хитонро нишон дода медавед, мо сарҷам шудем. Рӯтон сиёҳай шумо. Божам, я бачак бошам, намеда обурда. Ҳаш рӯзи обурда, я бачак тоқат. Девазанам, ҳеч кам надорам. Як кай дастгирим намекунам. Чикор кунам, куҷо бурам? Аз баланди Худо ёрдам кунед. Ассалому алайкум, ҳама каса хубе, саломатитон хубе? Муроҷиати ман ба ҳам блогерое ки аудиторияи баланд доре дар ҳамон ватане. Охир як ҷо открити магазин бошад, як ҷо ташкилӣ бошад, камерачиҳотонро мегиред, хитонро нишон дода медавед, мо сарҷам шудем. Рӯтон сиёҳай шумо. Шумо кутанпиркунӣ меред, шумо сумқати кор мекунед бисёрот. Охир дар ҳамин ситуатсия, дар ҳамон ин гӯшати ҳамши баъзе заде рафте хитонро нишондиҳӣ ки ина мо тоҷико, ина италием. Як миллати дига мебурояд, як бор аз 10 бор Тоҷикистон ҳақорат мекунад, пас мезанад, не ки як бор Тоҷикистон ба пеш мега, мегире подписатсияш мекунед, дастгириш мекунед, дар комментария қариб мехӯре як хело. Охир фарзанди миллати хитон, фарзанди ҳамон ватан дар ҳамин дайро чанд рӯзи рафтаги модат дар дайро гирия дорад, мебаре 10 одамиро ҷамъ кунед, бире дар бари ҳамин бесте, камтар дарди дил кунед. Охир рӯтон баъзетон сиёҳае. Валлоҳи қасам маро мегуфтам баъзеш ҳамин худкаши бегунапараста, як миллат вақти дар бораи Тоҷикистон як бор гап мезанад, тамом. Як тоҷикӣ гап мезанад, мо кун мондари тоҷикӣ гап мезанад, ҳеч кам мода подписатсия намекунад, дастгирӣ моно мекунад. Не ки як миллат дигаро медонад, подписатсия мекунад, дастгирӣ мекунад, история мекунад ки бо вай ассалому алайкум гуфт, вай тоҷикӣ гап зад, вай ита гуфт, вай Тоҷикистон ба пеш гуфт. Охир бача, ин баъзе блогеротам мегӯм, ҳозир валлоҳи қасам як ҷода файлотон кунам, бигам биё 500 симитон бор, 500 симитон метем биёрим инҷа гиго бор кунӣ, медаве мере, барои ки фоидае. Шумо да фоида набоша, ҳеҷ ҷо намере. Шумо да фақат ҳоли шумо гив кунед, мардими ғариба фиреб кунед, конкурс кунед, ҳаромхӯрӣ кунед, иним хали коро кунед, зиндагитон бирава. Шумо да фарқ нестад, фарзанди шумо ҳалол мехӯрад, ҳаром мехӯрад, шумо да фарқш нестад. Сами гилана шумо да дахол биёяд, шумо гишна намонед, тамом. Либосои чотки пӯшед, инҷа хитонро нишон дода камера бигаред. Бихезе илтимос, ба хотири тоҷик биданаш не. Барои ки шумо тоҷики хитонро бисёр дастгирӣ намекунед. Ба хотири Аллоҳ биред дар бари ҳамин занак бестед. Илтимос хатиб як рӯз дар бари ҳамин занак биред бестед ки мақсад ки ҳамин бидона ки ман бесоҳиб нестам бигада. Бифаҳма ки дар бари ман хайли миллати тоҷик омада, дар бари ман истода. Илтимос. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад бародарон. Ягон гапи пасту баланд зада бошам. Ҳаз гаррени бад зипшидаме дар ғарибии мо зидани биреме, гаррени бад зипшидаме, ба Худо қасам як бор модари худшона фикр кунанд ки ба ҷои ҳамин занак модари худшон рафта дар ҳамин ҳолатанд. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, бисёри бад гап намезанам. Боқӣ дар ҳамони Аллоҳ бошед.